дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дабардро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нарх бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай. Бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. Дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. Ана дӯстони азиз, барои гузаштани граница ма ширкати Муҳиддин ба шумо тавсия метавам. Марама дар ин рақамҳо занг занед, шуморо соху саломат бурда аввалаш худо охираш худо граница мебаранд миёранд. Боқӣ сарбаланду хонобод бошед, дар гиҷои бошед набошед. Худованд ёру мададгортон ғарибо дуо мекунем ки кисотон пури пил ба болои сари фарзандотон биёед. Зинда бошед.